хай худотон диден ки Манижа Сатторова ай кадом зина ба кадом зинаҳо омада расид. нафарое ки мехоҳен пешравӣ кунен, дар ширкати Фаберли кор кунену фиреб нахӯрен. пас ма шумода наставники хидматки мара то кадом зинаҳо оварда расондагӣ бовартон намешавад. ҳамин наставники бақувват дар корайтона. ма шумода пешниҳод мекунам Манижа Сатторова. баъди метонен дар командаи мо регистрация шавед. шахсан худи ма шогирди Манижа Сатторова ҳастам. шумо ҳам метонен дар группаи мо номнавис шавед ва зуд кора ёд гирену нишон тиҳен да дигаро ки кори ширкати Фаберлик дурӯғ нест, ростай. бо мотиватсияи шумо да метавад ки ҳамаи ҷиҳати зиндагӣ, ҳамаи ҷиҳати кор, ҳама тарафа шумо дастгирӣ мекунад. бо агар ҳар нафаре ки ай номи ма гап мезанад бо зери номи шумо да зуд одам регистратсия мекунанд. ихе фурсати хуб камай дер мешавад барои духтарако шурима бонувони азиз, донишҷӯ духтарако, бонувоне ки дар хона штагиен, умуман фарқ надорад шумо дар кадом гӯшаи дунё ҳастен, ҳар куҷое бошен бо мо кор карда метавонед. ин рақамҳои WhatsApp, нафаро ки WhatsApp надоранд Instagram да нависен.